ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон худованди меҳрубон нигабонтон бошад. Ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза оиди нарху навои дару тиреза гап мезанем. яъне ки дар сехи бодармон аксия рафтесай срошна бо нархи арзон дару тирезаҳо бениҳоят арзон шудагиянд. Адреси Прашон шаҳри Душанбе аст. Дӯстони азиз, марҳамат метавонед кадоме ки агар дару тиреза яъне ки барои хонаотон заказ карда мебошед, нархҳояшон бениҳоят назар аз дигар ҷойҳо яъне ки фарқият дорад. борадари азиз, фарқият мисол чӣ хелай аз магазинҳо, аз бозорҳо нархҳошон арзонтараки шерунар. кадоме ки заказ карда мебошад дар рақамҳои 786 14 80 80 қади ватсап дорад. дӯстони азиз, тариқи ватсап, тариқи номерҳои дастишон метавонед заказ кунед. ва дӯстон, кадоме ки гуфтагия мисол заказ кардан, агар мисол заказ кунанд, доставка установка дар шаҳри Душанбе ройгон ҳастай. ина марҳамат шерунар, аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. иншоалло гуфтагия ки ака аз номи сомонаите гап занед, доставка қади установкаш ройгон ҳастай. мерим установка мекунем, мечасунем, метиемша. хулас борадари азиз, доставкаша мекунад. ина марҳамат клиентоиш ки мисол рафта часпондагиашан трезоршуна чихел качествои беҳтарин бо нархи арзон ҳама намуча мисол борадари азиз дорад. фақат шумо размери хонатона гап мезанед, бародармо худаш доставка мекунад, роҳит мекунад то дари хонара. хоб дӯстони азиз, размери 90 мисол размери 100 120 чӣ намуд тиреза дар кора, чӣ намуд дар кадом размер дар кортон бошад, дар ватсаби акамон менависед. ҳама намудша дорад, метавонед заказ кунед бо нархи арзон. ва ҳатман шерунар аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. марҳамат адреси Праша и акамон гуфтагиай бо диққат гӯш кунед. салом алейкум. ина суроғаи мо рӯ ба рӯ якум советский меша, аз дасти чап колхози Россия, ай дасти рост мясокомбинат, айни тараф меша морги Помириё. ина чорчӯбаҳои пластикӣ дар трезаҳои пластикӣ, тиопли алюмин, сери пластик, ана ё мебелни свет мешаванд. золотой, тёмный свет, орех, сафед ҳаст. квадратошон $65 мебелни свет, ана ба курси ҳозира 690 сомон мешавад. ана сери $70 ба курси ҳозира 750 сомон мешавад. ана ин $90 трезаш тиопли алюмин ба курси ҳозира 950 сомони тоҷикӣ. ана сафедҳо, ана ми сифатҳои лега, ана квадратошон $55 $60 $45. квадратиш 420 сар мешавад. масалан ҳамашон дрношон дам оҳанои ғавс, профилҳои ғавс. яъне фирмаи Эколайна 420 тоҷикиша, гарантияш 5 сола. масалан доставка установкаш кардем. бо бе доставка бе установка боша бо договор мекунем. бо ҳаста акаҷон турецкий фирмаи Лега, ин масалан дар хуҷанд истеҳсол мешавад. лекин технологияи туркӣ кардем. масалан 4 камера дорад. ин 15 сол гарантия дорад. нархиш 530 сум ба бурдану часпондан аст. бо хай договор мешавад. вобаста квадрата нигоҳ мекунем, чанд квадрати боша масалан договор мекунем. ана ки бо бародар аст фирмаи Roller Plast. иша масалан ки технологияи германская дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад, дар Душанбе истеҳсол мешавад. ишам 4 камера дорад. ишам 530 сум квадратша ба дастсафа усафа бо масалан муомила мешавад. мумкин квадрат бисёр бошад то 500 сум мешавад. айна бо ҳастай мебели свето, хоб орех, золотой дуб. бо чӣ фирмаи бо ҳастай не свети нав буромадаги мақсад 1 сол 2 сол шид кор кеса фирмаи Антрацит меган. я ҳама ё масалан мебели свето кади я нарха
квадратчон 600 сомон. Ба доставка, ба установка. Ина тёмный свет, свети орех, свети золотой дуб. Ҳамаё масалан квадратчон уже 600 сомон мешаванд, да? Ҳамаш общиш. ҳамаш общиш я нарха. Масалан мебел светан ҳамаш я нарха. Ҳамаша дар гидрнаш оҳан профил аста ба доставка, ба установка. Бе доставка, бе установка боша, масалан бо маслиҳат мекунем. Бародар маскини сетка сар мешаванд 100 сум, 80 сум сар мешаванд то 100 сум, 120 сум мераванд. Ина ё 100 сум ба бурдан